мунира орзубекова ки чанд рӯз пеш пули нафақаашро гирифтааст бо набирааш ба бозор омадааст то маҳсулоти ниёзи аввалро харад. картошка чӣ қимат ку капустатон чанд пуле дугон. аз гаронии маҳсулот орзубекова на ҳамаи маҳсулотеро ки аз хона хоҳиш карда буданд тавонист бихарад. аз верам намерасад гӯшт ба гӯшт қимат будааст хай фарште набошад бача. пули мунира орзубекова ба хариди як миқдор пиёзу картошка бодирингу помидор сабзи нон сабзавот ва каме гӯшти қима расид. ман ин маҳсулотро дар 210 сомон харид кардам. нарху наво бисёр қимат. 1 кило гӯшт 32 сум буд 37 сум шудааст. мо ин хел зераму намерасад хел 257 сум ойлик пенса мегирам ай моҳ ба ин моҳ. орду рӯғанам ба нарасид. ман масалан фарш харидам гӯшт ба зерам нарасид. 4 кило картошка 5 кило сабзи 2 кило пиёз бо камтар 10 та нон 5 та вай кабутӣ. яъне ин ҳудуди як моҳа нафақаи шумо аст ки ҳамин миқдор маҳсулот харидед. шумо боз чӣ маҳсулоте буд ки бояд мехаридеду аммо маблағатон нарасид? ман мехостам вай харам бо равған масалан равған харам нахӯд харам нарасид. ҳамин 1-4 кило биринҷ харидему равғану нахӯду хе чизоба пуламон нарасид. пенсимо тамоман кам. ман нархҳои бозор қимат шудааст. 1 кило гӯшт 37 сум. хуб шумо мегуфтед ки дар чанд вақт ҳамаи ин маҳсулоти шумо дар хонавода 1.5 ҳафта мерасад. ин маҳсулоти ман харид кардаги 1 ҳафта 1.5 ҳафта мерасад. ман бо хона ба 1-2 та набирача дорам охи. хола шумо бо гарон шудани нарху наво дар бозорҳо дар чанд вақти ахир аз маҳсулоте ки ҳар вақт мехаридед чӣ чизҳоеро яъне дигар шумо намехаред? масалан гӯшт намехарам. масалан орд харида наметонам. ман ҳам хел эконом карда ҳам чизои сабзавот кам кам гирифта ҳам нахӯрда шидем. танҳо орзубекова нест ки бо гарон шудани нархи маҳсулоти хӯрокворӣ ҳамакнун наметавонад барои худ ва аҳли оила ғизои кофӣ харидорӣ кунад. таворруми бесобиқаи қурби сомонии пули миллӣ ки бинобар эътирофи бонки миллӣ дар моҳи март ба 1.5% расидааст қобилияти харидории мардумро дар тоҷикистон ба шиддат коҳиш медиҳад. коршиносон мегӯянд бо поин рафтани қурби пули миллӣ давлат бояд дар ягон шакл фарқияти онро ҷуброн кунад. ин кор метавонад танзими нарх дар бозор ё баланд кардани маоши мардум бошад. албатта дар инҷо метавонад ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон комиссия бо салоҳият таъсис диҳад ва дар асоси ин комиссия воқеияти бозорҳои ҷумҳуриро назарсанҷӣ кунанд, таҳия кунанд ва пешниҳод кунанд ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки то дар кадом миқдор фоиз ин таворруме ки ба вуҷуд омадааст омилҳои онро пайдо намоянд. дар тоҷикистон оилаҳое ки аъзоёнашон гирандаи маоши миёна ҳастанд ва он ҳоло ба 860 сомонӣ баробар аст барои худ ғизои кофӣ харидорӣ карда наметавонанд. мисли орзубекова маҷбур мешаванд сарфа кунанд ки ба бозор низ таъсир мерасонад. шодмон ятим, абдулло ашуроф, озодӣ, душанбе.